Ёки масалан мегирим, масалан одамое ки мошина мекунанд нағз мефаҳманд. Агар дута мошин баробар буроиду ҳар дутанам агар қоидаи вайрон кунеду гаи истодагӣ бошаду шумое нею вая дорад агар вай хурсандия бин мебароед бо як 15 минут фикри ҳамон гати ҳозир садата мегирад ки мегӯяд қоидаи вайрон кунам дар кор не мегӯед ёки масалан мардҳо нағз мефаҳманд занҳо нағз медонанд вақте ки либосҳои ягон чанд вақт напӯшидагитон ҳамто дасташо кисаш меанзоед ки пул ҳайде 20 сомон назарат омад $2 миллион боем менамуд хурсанде пул ёфтам акисам гуфта масалан ман як бор акисам $300 ёфта қариб талхам гавидаги буд барои пула ёфтагӣ не чихел ман $300 айсам буровардиам то кадом дараҷаи таги чашмама шира гирифтааст ки ман $300 айсам буровардиам ман як сомонам айсам намебуровардаги одам мехоҳед давомашро тамошо кунед. Шакли пурраи барномаи ҳаҷвии Хабиб Баҳриддинов 33 сирри хушбахтӣ дар самонаи cw.standup.tj. зиёда аз 1 соат ханда, қиссаҳои ҷолиб ва ҳазлу шӯхиҳои дӯстдоштаи шумо.